назмия абдулалишоева аз ноҳияи рӯшқалъаи вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон то ба даври ниҳоии озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноии китобас роҳ ёфтааст. назмия таҷрибаи иштирок дар озмуни мазкурро дорад, вале дар сатҳи ҷумҳуриявӣ маротибаи аввал аст ки баромад мекунад. аз ин рӯ каме тарсу ҳаяҷон дорад. шеъру ғазал ва дигар асарҳои азбар намудаашро гаштаю баргашта такрор мекунад, то ки назди ҳакамон бо ҷуръатона баромад кунад. назмия мегӯяд ки аз ташкили ин озмун бисёр хушҳол аст, зеро ин ташаббуси ҳукумати мамлакат шавқу ҳаваси ӯро ба китобхонӣ ва мутолиаи адабиёт боз ҳам зиёдтар намудааст. соли гузашта ман дар озмуни фуруғи субҳи доноии китоб аст аз номинатсияи аз ёд кардан ва хондани ашъори адибони муосири тоҷик иштирок варзидам, лекин мутаассифона ба ҷумҳурӣ рохат нагирифтам. имсол ман дар вилоят низ сазовори ҷои дуюм гардидам ва ба ҷумҳурӣ рохат гирифта дар ҷумҳурӣ иштирок варзидам. албатта мо ҷавонон хурсанд аз он ҳастем ки барои мо чунин озмунҳоро баргузор мегардонанд ва мо метавонем илму дониши худро бисанҷем ва сайқал диҳем. мо шукронаи ин сулҳу истиқлолият низ бояд кунем. мо шукрона кунем ки дар чунин кишвару ободу озод умр ба сар бурда истодаем. хушбахтона имсол шумораи иштирокчиёни озмун дар ноҳияи рӯшқалъа низ ба маротиб зиёд аст ва натиҷаҳо назаррасанд. зеро агар соли гузашта аз ноҳияи рӯшқалъа танҳо як нафар дар даври ниҳоии озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноии китоб аст ширкат намуда бошад, имсол аллакай дар ин давр 12 нафар ин ноҳияро намояндагӣ мекунанд. 8 нафар толиб илм ва 4 нафари дигар намояндагони дигар қишрҳои ҷомеа мебошанд. ҷалби сокинони кишвар ба китобу китобхонӣ мақсади асосии ин озмун аст, вале озмуни мазкур ҳадафҳои дигару натиҷаовар низ дорад. албатта мақсад муҳтавои ин озмун гарчанде ки бештар ҷалб намудани қишри ҷомеа толибилмон ба китобхонӣ бошад, аз як тараф ин дӯстӣ, иттиҳод, хештаншиносӣ ва худогоҳии миллати моро боз зиёдтар мекунад. мо ҳис мекунем ки тамоми ҳудудҳои тоҷикистон ба ҳам боз дӯсттар шуданд, боз робитаи қавитар пайдо карданд ва имрӯз хушбахтона фарзандони мо, худи мо боз дар ҳамин шаҳри душанбе дар пойтахт дӯстони зиёдтарро пайдо намудем. ҳамин гуна дар рӯзи дуюми баргузории даври ниҳоии озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноии китоб аст хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ва ибтидоии касбӣ аз тамоми минтақаҳои ҷумҳурӣ баромад карда илму дониш ва маҳорати сухангӯиву ҳозирҷавобии худро нишон доданд. ду рӯзи баъдӣ низ ҳакамони озмун бо толибилмон рӯбарӯ мешаванд ва дониши онҳоро месанҷанд. баъдан навбат ба дигар қишрҳои ҷомеа хоҳад расид.